ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони азизи муҳтарам, хуш омадед ба канали Бахтиёр Теҷӣ. қурби асъори миллӣ имрӯз 19 октябри соли равон лайкора зер мекунем. 100 евро дар ватани азизамон дар Россия 6106 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Москва 6205 рубл. 100 евро дар Душанбе 997 сомонӣ ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ёвон, Бохтар, Кӯйбеш, Қурғонтепа, Хатлон 1013 сомонӣ. як дона 5000 рубла 805 сомонӣ. Имон International 1000 рубле 162 сомонӣ. Агар медоштум ҳозир равона мекардум. Коммерсбанки имрӯзаи мо 1000 рубле 161 сомонӣ лайкора зер мекунем. Амонатбанк 1000 рубле 160 сомонӣ танҳо барои шумо. Инак бонки навбатии мо Алифбонк 1000 рубле 160 сомонӣ. Лайк обуна шуданро фаромӯш намекунем. Душанбе Сити 1000 рубле 161 сомонӣ. хеле ғайрат карда бовар кунед. Бонки Эсхата 1000 рубле 158 сомонӣ танҳо барои шумо. Бонки Ҳумо 1000 рубле 157 сомонӣ ба хотири момаҷуни ма лайкора зер мекунем. Бонки Финка 1000 рубле 159 сомонӣ. Инак бонки навбатии мо Орионбонк 1000 рубле 160 сомонӣ. бонки охирони имрӯзаи мо Спитаминбонк 1000 рубле 161 сомонӣ. Аллоҳ ёру мададгоратон то видеои оянда. Худоҳофиз.